Салом, барномаи лайфхакҳо бо шумост. Ман Сарвиноз. Имрӯз тарзи омодакунии хӯроки хушлаззати қатламаро пешниҳод мекунам. Қатлама лазизу гуворотарин хӯроки суннатии тоҷикон, зеби дастурхон ва роҳати ҷон аст. Омода кардани он хеле оддӣ аст. Ба тарзи омодакунии он шинос шавед. Намакро дар оби гарм гудохта кунед. Дар як коса орд, тухм, равғани растанӣ ва оби шӯро то нисфи коса омехта кунед. Хамири часпак ва эластикиро боз кунед. Хамирро ба равғани растанӣ молида, бо плёнка дар ҳарорати хонагӣ барои 30 дақиқа рӯи пӯш намоед. Хамирро бо тирак тунук ва дароз ба қабати ғафсияш 1-2 мм боз кунед. Тамоми сатҳи хамири печонидашударо бо маргарини гудохта молед ва баъд хамирро ба рулети сахт печонед. Хамирро ба пораҳои паҳнои тақрибан 7 см буред. Ҳар як порчаро бо кафи дастатон каме ҳамвор кунед. Порчаҳои бо ҳамин тарз тайёр шуда ба табақ гузоред. Бо плёнка пӯшонед ва дар яхдон барои 10 дақиқа гузоред. Маҳсулоти нимтайёрро аз яхдон гиред. Дар миз хамирро рост намуда ба як қабати мудаввар печонед ки ғафсии тақрибан 2 мм ва диаметраш тақрибан 22 см аст. Хамири росткардашударо як ба як болои якдигар пӯшед. Каме равғани растаниро ба як табақи нонпазӣ бо қаъри ғафс резед. Онро гарм кунед. Хамири печонидашударо гузоред ва бо сарпӯш пӯшед. Ҳар тарафи онро ҳар 5-3 дақиқа то қаҳварангии тиллоӣ бирён кунед. Қатламаи тайёрро ба табақ гузоред. Ҳамаи кулчаҳои дигарро низ ҳамин тавр бирён кунед. Қатламаро ба хокаи шакар пошида бо чой истеъмол кардан мумкин аст, ё бо сметана ва мураббо, ё ин ки бо хӯроки асосӣ ҳамчун нон истеъмол кунед. мухлисони гиромӣ, шумо ҳам дар хона ин гуна хӯрокро омода намуда, дастурхони идонаро зеб дода аз он ҳаловат баред.